Салом, дӯстони азиз! Умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Дӯстони азиз, имрӯз бо камтар заказ кардем аз Фаберлик. Апчу! Будь здоров! Раҳмат. Ана, имрӯз бо камтари дигар заказ кардем аз Фаберлик. Камтар ба навасама, не? Ба ҷиянма. Ҷиянам дошта недавно день рождения, зодрӯз дошта. Ана, ози ма шумо баъд нишон медам. Инро бинед аввал, дӯстони азиз, чӣ хел мо бисёр дорем маҳсулотҳои Фаберлик, ам хеле туфаҳои бениҳоят нағз, хушрӯ. Ина ози хонамон ранги магазин воришта. Хай, всё равно магазине, да? Всё равно мо клиент дорем, клиентомон да роӣ мекунем. Любой тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон доставка ҳаста, да? Если что, дӯстони азиз, если что, заказ кунед. Духиҳои хушрӯ дорем, духиҳои мужской, женский, бушон бисёр стойкие, нархшон дастраса, бошон бисёр хушрӯ, бениҳоят. Любой чизе боша, ҳама чиз ҳаста дар Фаберлик, да? Бо, дӯстони азиз, мо ай компания равон мекунем. Мо ай худмон равон намекунем, да? Адресотона, например, меген, менависен адресотона, сразу мо ай хонаи худмон равон намекунем. Ай компания шумо да равон мекунанд, дӯстони азиз, во курьерҳои худшона доранд, да? Хай, всё равно, как бы, это официальный, да? Ма заводи худма надорам, ки шумо, например, бигем: «Ба метро Люблина равон бикума, уҷата мегирим худум, хай, хай, если что, встретимся», да? Нет, дӯстони азиз, хеле намешава. Конкретно, да, бояд адресотона буген, баъд курьер роӣ мекунад. Адресошона менависам, мо наздикишона меёбем, пункт выдачи худона равон Ёки мекунем. чи Вақти расид, пункт кодша метиҳем, кода рафта нишон метиҳанд дар ҳамон ҷои пункт выдачи и заказшона мегиранд. Аз мо бисёр ҳам заказ мекунанд, ҳозир намемонем дар ҷо, чанд қа одамо мо заказ мекунанд. Бисёр И заказ. корай барои мора дар ватсапи мо фақат ҳамин клиентоам. Фақат довольныянд. Ягон фанд фреб несте. Мо кадри худмона пас намекунем барои ягон фанд фреб када. Моро дар Ютуб ҳама медонад, да? Дар Инстаграм Дар Инстаграму, дар Ютуб. Так что кори мо 3-4 сол шуда, ки ҳамин кор кати машғулем. Ҳо, дӯстони азиз, хай, ози нишон метам, чи ма харидам ба ҷиянма. Я забываю это слово постоянно. Ина иҷада шампунь, детский шампунь, гель для душа заказ кардем. Бениҳоят буш хушрӯяд. Детский гель для подмывания, иҷада бомбочка для ванны. Бисёр даринадам, хеле чизо маъқуланд, да? Чанд хурсанд мешавад. Чанд хурсанд мешава, оли. Худаш выбирать кадай. Ҷиянам. Иҷада детская зубная паста, вообще специально для детских зубов. Ина иҷада детские тени, ина даринада бисёр маъқул мешава с блестяшками. Маням хеле доштам дар майдаки. Ҳа, худаш выбирать кадаги. Худаш выбирать кадагия. Иҷада крем бальзам для губ, ду намудуш ҳаста, да? Дӯстони азиз. Митони худаш выбирать кунед, мне нравится. Дуташа. Ҳардуш мада маъқул. Лак детский. Вообще. Шумо метавонед заказ кунед барои И кӯдакотона. Ҳо, духича, духича, инами духи точно маъқулш мешава. Ин яки детский неста, яки всё равно кӯдакода не мешава, да? Буш бениҳоят хушрӯай. Вообще Аҷоиб буд, фасони хушрӯ дорам. Оча мада не бигирам, хали мада бисёр маъқулай. Фруктовый запахай, бисёр кӯдакота не маъқул мешава, духтаракои ёшда не маъқул мешава, короче, ҳама одамода маъқул мешава. Мада лично бисёр маъқул шуда. Инами духи камтар бошад. Мада бишафтам хатасында. Қабуш хушрӯй, аҷоиб буд, фасони хушрӯ дорад. Аҷоиб. Кабутакш хушрӯй. Ин ҳам кабутара, ҳам зард дорад, ҳам розовый. Ин кабуту розовый аҷоиб буд, фасон дорад. О, Зард хеле хушрӯй. Конфетка. Конфетка. Бародари нарадари.